муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни Пётр Ян ва Сонг Ядонг дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 9 декабр дар турнири UFC Fight Night баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахша. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни нимёна UFC Стивен Томпсон гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Шавқат Раҳмоновро қабул кард. созишнома чунин аст ки агар мо бо Шавқат муҳориба гузаронем, пас ташкилот ба ман ҳам маблағ барои ин муҳориба медиҳанд ва ҳам маблағ барои муҳорибаи гузашта ки баргузор нагардида буд. ба ғайр аз ин, ман фикр мекунам ки агар Шавқат дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас ӯ ният дорад ки бо ғолиби муҳорибаи Колби Ковингтон ва Леон Эдвардс барои камарбанд муҳориба гузаронад. барои ҳамин агар ки ман Шавқатро шикаст диҳам, пас ман низ имконияти муҳорибаи унвонӣ пайдо мекунам. Раҳмонов яке аз хатарноктарин ҷангварони вазни нимёна аст ки бо ӯ ягон кас ҷангидан намехоҳад, аммо ман бо ӯ вомехӯрам. биёин ин корро мекунем, чунки ман боварӣ дорам ки ӯро шикаст дода метавонам, гуфтааст Томпсон. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Стивен Томпсон ва Шавқат Раҳмонов рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 ба нақша гирифта шудааст ва айни замон онҳо шашум ва ҳафтум рақами рейтинги вазни нимёнаанд. чемпиони вазни миёна UFC Шон Стрикланд гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кик гузаронидан мехоҳад. ба ман ҷангидан ва одамҳоро задан писанд аст ва ман ин корро бо 100% хурсандӣ мекунам. ман фикр кардам ки изи хубтар меҷангад ва боварӣ дорам ки UFC ба ӯ реванш дода метавонанд ва ӯ ин чизро ҷиддӣ қабул карда баромади хубтар нишон медиҳад. ҳама аз ман мепурсанд ки бо кӣ ту ҷангидан мехоҳӣ, дар муҳорибаи навбатии худ бо кӣ муҳориба гузаронидан мехоҳӣ. рости гап барои ман фарқ надорад. ман танҳо пул кор кардан ва аз намоиши пулӣ фоиз гирифтан мехоҳам. барои ҳамин ба ман ҳамон шахсеро диҳем ки барои чунин пулҳоро ба даст овардан кӯмак карда метавонад. ман бо ягон ҷангвари дилгиркунанда ҷангиданӣ нестам. ба ман ҷанги хуб дар кор аст ва рақибе ки пули зиёд оварда метавонад, чунки ман хундаи аксенти худро боз ҳам хубтар кардан мехоҳам, гуфтааст чемпион. бояд қайд кард ки айни замон маълум нест ки рақиби Шон Стрикланд кӣ шуда метавонад ва ман фикр мекунам ки ҳамаи кор баъди муҳорибаи Чимаев ва Коста маълум хоҳад шуд, чунки президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки ғолиби муҳорибаи Чимаев ва Коста рақиби навбатии Шон Стрикланд шуда метавонад. дӯстон, аллакай рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар муҳорибаи асосии ин турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук, реванши деринтизор байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Чарлз Оливера баргузор мегардад ва ҳозир мо ба шумо баъзе чизҳоеро мегӯем ки ин муҳорибаро боз ҳам шавқовартар мекунад. инак ғалаба дар ин муҳориба Ислам Махачевро ягона ҷангвари вазни сабук мекунад ки 3 маротиба пайҳам ҷангваронро аз топ 5 панд-фур-панд шикаст додааст, яъне беҳтарин ҷангварон новобаста аз вазн. ва боз ғалаба дар ин муҳориба ғалабаҳои пайдарҳами Махачевро 13 то мекунад ва ӯ дар як қатор бо Ҳабиб Нурмагомедов меистад. дар вазни сабук танҳо Нурмагомедов 13 ғалабаи пайдарҳам дошт. баъди ӯ Тони Фергюсон 12 ғалабаи пайдарҳам. акнун Ислам низ метавонад ки ғалабаҳои пайдарҳами худро 13 то кунад. ана агар ки Чарлз Оливера ғолиб шавад, пас ӯ аввалин дукарата чемпиони вазни сабук мешавад ва боз ӯ аввалин ҷангваре мешавад ки ҳамаи ҷангварони топ 5 вазни худро шикаст додааст. то ин дам ягон кас ин корро кардагӣ набуд. ана барои чӣ дӯстон ин муҳориба боз ҳам шавқовартар мешавад ва ана барои чӣ ин муҳорибаро бисёри мухлисон интизоранд. бисёри мутахассисон ба ғалабаи Махачев боварӣ доранд ва мегӯянд ки реванш ба монанди якум муҳориба намешавад, аммо дар натиҷа боз Махачев ғолиб мешавад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.